дар хиёбони рӯдакии душанбе ҳамкоронам Шаҳло ва Фирӯз бо дӯсташон Исматуллоҳ ғайримунтазира вохӯрданд. ҳолпурсӣ карданд ва маълум гашт, ки Исматуллоҳ Азизов чанд рӯз аст, ки гирифтори зуком шудааст ва сулфаи шадид дораду табаш баланд аст. аммо то ҳол ба табиб муроҷиат накарда ва мустақилона худро табобат дорад. ва мо тасмим гирифтем Исматуллоҳро ба бемористон барем, ташхис кунем, ки маризии ӯ чист: зукоми маъмулӣ ва ё зукоми навъи нав ё қаблан маъруф бо зукоми хук. дар дармонгоҳи рақами 10 шаҳри Душанбе пизишкон ташхис карданд, ки Исматуллоҳ гирифтори зукоми навъи нав ва ё хук нест. илтихоби шадиди роҳи нафас ва бронхити шадид. ҳамин касали зуком ҳаст, но зукоми нав шуба нест. ҳамин лечениятона табобатона вақташ нагирифтид. духтур ва муроҷиат бевақт кардид пеши мо ба. барои табобати Исматуллоҳ пизишки узвҳои дохилӣ Сабоҳат Бузурукова чанд дармон тавсия дод. ӯ тасмим гирифт ин дармонҳоро пайдо кунад. дар дорухона мардум зиёд буд ва бештарини онҳо дармонҳои зидди зуком ва пешгирикунандаи анвои мухталифи маризиҳои роҳи нафасро мехариданд. ивазшавии фасли солҳои тирамо ба зимистон гузариш аст. барои ҳаминам бисёртар дороҳои сулфа, касалиҳои шуш, роҳи нафас чихлигӣ гуфтем бисёртар мехарам. доктор тавсия дода гриппи навбурно мега ҳамин забон заб мешуда. мега хеле грипп мо зимо наидем. ҳамин забонҳои кӯдакон мебинам заб шудага булбул. Шояд зарфарин бошад. Не, ман гуфтам ки зарфарин дагид, мега ки не зарфарин нест. Гриппи навбурно дагид. аммо маъмулан дар Тоҷикистон бахусус дар деҳот зукомро на аз тариқи дору, балки давоҳои мардумӣ табобат мекунанд. ҳатто дар ҳоле ки мақомоти беҳдошти Тоҷикистон аз сабти зукоми шадиди нав ва ё хук дар кишвар хабар додаанд, мардуми оддӣ ҳатто аз оддитарин усули ҷилавгирӣ, бастани ниқоб худдорӣ мекунанд. ҳама грипп ки сар шуд, ва пасанда чеснок мехӯрад. чеснок мехӯрад. лимон мехӯрад. мана дар хона табобат мекунем грипп ки худамой гарм нигоҳ медорем. масалан гирем ҳамун дорӯи ки мисалан гирем бошад хона ба истифода мебарем. мо масалан тоҷикон фақат як чия испанда вай мекунем дудкади оби ҳамун гарми вай қатӣ табобат кунӣ ҳамин зукоми грипп ин асосиш ҳамин аст. испанду чизои миллии вай қатӣ мекунем. баъд ҳамин док як буромадагӣ дорӯи нағз бисёр олиҷаноб ҳамин барои фарзандҳо барои набераҳо бисёр вай фоиданоки калон ҳамин док як ба фикрам ки нағз аст. дар Тоҷикистон ҳар сол анвои мухталифи зуком хуруҷ мекунад, вале мақомоти хадамоти беҳдошт ва вогиршиносӣ ва ё санитари эпидемиологии кишвар дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфтанд, ки бо иллати адами сармоя ва гаронии воксинҳо дар 20 соли ахир маъракаи эмкунии мардум аз зукоми мавсимӣ доир нашудааст. ба гуфтаи ин манбаъ, дар мавсими хуруҷи зуком танҳо кормандони намояндагиҳои созмонҳои байналмилалӣ ва сарбозону афсарони пойгоҳи низомии Русия дар Тоҷикистон воксинзанӣ мешуданд. хадамоти беҳдошт ва вогиршиносии Тоҷикистон мегӯяд, воксини зидди зуком барои як нафар аз 7 то 10 доллар қимат дорад ва танҳо барои 59% мардуми кишвар, яъне қишри осебпазир, ҳудуди 50 миллион доллар зарур будааст. аммо қаҳрамони гузориши мо Исматуллоҳ Азизов барои табобати паёмади зуком хариди дору тақрибан 150 сомонӣ, ҳудуди 35 доллар харҷ кард ва мегӯяд, аз ин ба баъд ҷиҳати сироят нашудан ба зуком мутаваҷҷиҳи бештар хоҳад шуд. خب میبینم اگر وضع سلامتی چون پیشتر اگر غم جهت خب ما راههای نفسکشی اگر قین باشد و خب خواب پیدا شود و بقوتی باز مجبورم که بیشتری شوم و اگر چون امروزه خب کم تقریبا خوبتر حس دارم همین گونه دوام کردن گیرد خب از پی کارو بر میشه.